ин боғ 10 соли пеш бо ташаббуси раиси собиқи ноҳияи Фархор ва ҳоло раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бунёд шуда буд. номи ин боғро ҳам боғи миллӣ ном ниҳода буданд. тобистони ҳамин сол моҳҳои июл дар гирду атрофи ин боғ сӯхтор ба амал омад ва аксарияти ин боғ ба коми оташ рафт ва акнун дарахтони ин боғ хушк шудаанд. Садбарг Ҳусейнова, раҳбари боғи миллии Фархор, ки собиқаи 30-солаи деҳқонӣ дорад, ҳамроҳи аҳли хонаводааш аз оғози таъсиси он ба парваришу нигоҳбинии дарахтон машғул аст. ин боғ дар 2 километраи канори ноҳия дар масоҳати 20 гектар бунёд шудааст ва беш аз 10 000 бех дарахт дорад. нигаҳбонони он нобуд шудани боғро дар бемасъулияти раҳбарони ноҳия медонанд. ҳар шанбегӣ деҳқоно мерафтам муроҷиат мекардам. бародаро, акоҳо, раисо, муҳтарам раис, ҳами боғ қоқ шидеста, я ёрдам ай шумо талаб мекунем. мо дар оила 56 нафарем. ай кататон майда. пирмон иштирокчии ҷанги бузурги ватани 98 сола, майдам ина 4 сола. ҳамаи мо гулак дар ҳамиҷа меҳнат кардем. меҳнати моро ина 3 сол мешава, ова надида ина оварда ба ин дараҷа расонда. масъулони боғ мегӯянд то замони сарзадани сӯхтор аксари дарахтони инҷо ҳосилдеҳ буданд, вале бар заъми таъсири алангаи оташ нарасидани об ҳоло дарахтонро комилан бемева кардааст. ин зани боғдор мегӯяд баъди муроҷиатҳои пайдарпайаш бори мақомот чанд нафарро вазифадор карданд то обро ба боғ расонад, вале зури кормандони мақомот ҳам ба овардани об нарасид. баъди ҳамон сӯхтор ина барго савз шидестанд. ами решаи ҳами савз буд. агар ова ҳамиё ҳама каса як чӣ мекардан меовардан ба мара медодан, ҳами боғ чӣ мешид? мумкин 50% савз мешид, 50 та дигаша бо овӣ мешидак, мешнонде, меҳнат мекардем. ин меҳнат монай, нахо мо меҳнат мона партои. мақомоти ноҳияи Фархор ҳам эътироф мекунанд ки дар таъмини об ба боғ танқисӣ мекашанд ва аз 32 насоси обкашӣ танҳо 22 тои он ҳоло фаъол аст. ба гуфтаи онҳо бар изофаи боғи миллӣ бо садҳо гектар заминҳои ҳосилдеҳ низ беоб мондаанд. ба сохторҳои дақтдор супориш додам ва ҳамзамон сафари корие ки сарвазири ҷумҳурӣ ба инҷа доштанд, имсол бояд насосҳои ноҳияи Фархор таҷдид шавад ва дар ҳолати таҷдид шуданаш обёрӣ кардани намин 2670 гектар замин бояд ба назар гирифта шавад. замони бунёди ин боғ бештари ниҳолҳоро аз вилояти Сух оварда буданд ва то 3 соли пеш меваҳои боғро аз Фархор то вилояти Сух ҳатто дар сафарҳои президент ба намоиш мегузоштанд.